Ассалому алайкум. Биёед бифаҳмем ки ирӯз давом метиҳем сохтани плейлисти математикаро. Имрӯз ма хади шумо мефаҳмем чӣ хел зарф задани яказогӣро ва бисёразогӣ. Барои мавзӯъро фаҳмидан бояд ки шумо вай кунед, представить карда битонед. Чиро представить кунем? Бояд ки ҳамин қавзҳоро ку бояд тасаввур кунем ки чиянд? Қопчаанд. Чӣ маъно дорад? Ина фарз кардем ки қопча. Ичай? Қопча. Дар дуруни қопча сета харгӯшаю бо 5 сомони дигар. Ина ки савол. Агар ман ҳамин қопчаро бикушом, чӣ мебирояд дуруни қопча? Чиро ман мебинам? Ман агар қопчаро бикушом, шумо розӣ ҳастед ки сета харгӯша мебинему 5 сомони дигара? Розӣ ҳастед? Қопчаро кушодем, дар дуруни 3 харгӯшаю 5 сомон. Ана ки биёем фарз кардем ки представить кардем ки ҳамхели якта қопча нестаю 4 та қопча. 4 та қопчае ки дар дуруни ҳар якта сетаи харгӯшаю бо 5 сомонӣ. Ина представить кӣ 1 қопча, 2 қопча, 3 қопча, 4 қопча дар дуруни ҳар якташ 3 харгӯшияю 5 сомонӣ. Ана ки агар мо ҳар 4 ҳамин қопчаҳоро бикушоем, ҳамагӣ чандта харгӯш мешавад? Агар дар ҳар як сетаи харгӯш бошад, 4 кара 3 12 та харгӯш мешавад. 12 харгӯш. Агар дар дуруни ҳар якташ 5 сомонӣ бошад, 4 та қопча, 4 та 5 сомона, 4 та 5 сомона мешавад 20 сомон. Ана мо кушодем чира? Қавзҳоро. Ана ҳамин амале ки ҳозир мо кардем ку, номаша мегӯян зарби яказогӣ ва бисёразогӣ. Шумо гуфта метавонед, чӣ ай дар инҷа яказогӣ, чӣ ай дар инҷа бисёразогӣ? Ана ҳамин 4 ки зарб шудааст ку 4. Ин яказогӣ ай. Ана ҳамин 3х ҷои 5 ки дар дуруни қавз ку, ин чӣ ай? Ин бисёразогӣ ай. Ана агар мо яказогиро зарб занем ба бисёразогӣ, мешудаи чӣ? Мешудаи бисёразогӣ. Ман умедворам ки шумо фаҳмидем ки чизе ки дар пеши қавз ку, дар пеши қавз зарб мешавад ба ҳар як ҷамъшавандаи дуруни қавз. Маъноиро дорад ки ҳамин 4-ро зарб занем бояд ба чӣ? Ҳам ба 3 харгӯш, ҳам бояд 4-ро зарб занем ба чӣ? Ҳам ба 5 сомонӣ. Мақсад ова ки миқдори қопчаҳоро зарб мезанем ба ҳар як чизе ки дар дуруни қопча ҳастад. Фаҳмо? Ана ки биёем давом медиҳем. Агар ҳамин идея фаҳмо бошад, ҳамин мавзӯи зарби яказогӣ ва бисёразогӣ барои шумо осон мешавад. Ина ки кур мекунем. Ана ки биёед ҳамин идеяро истифода мебарем. Масалан мегирем яказогии 2х квадрат. Розӣ ҳастед ки ин яказогӣ аст? Яказогӣ. Барои чӣ яказогӣ? Барои ки дар байни ададу ҳарф чӣ ҳастад? Зарб ҳастад. Биёем мегирем як бисёразогиро. Чӣ хеле бисёразогиро? Масалан 3х квадрат ҷамъи 5х. Шумо розӣ ҳастед ки ҳамин бисёразогӣ аст? Барои чӣ бисёразогӣ аст? Барои ки иборат ай дута яказогӣ. Барои ҳамин мегӯям номаша чӣ? Бисёразогӣ. Биёед ки масалан агар гуфтагӣ бошад, зарб занем ана ин яказогиро ба ана ин бисёразогӣ. Чӣ хел зарб мезанем? Менависем 2х квадрат дар дуруни қавз мешавад, менависем чӣ? 3х квадрат ҷамъи 5х. биёед ки зарб занем ана ин яказогиро ба бисёразогӣ. Гуфтем чӣ хел зарб мезанем? Барои зарб задани яказогӣ ба бисёразогӣ ана ин яказогиро зарб мезанем ба ҳар як ҷамъшавандаи дуруни қавз. Маънош ҳам ин хел, ҳам ана ин хел. Ана ки мо чӣ хел ёро зарб мезанем? Барои ёро зарб задан чӣ кор кардан дар курай? Коэффициентҳоро зарб зандан дар курай, дараҷаҳоро ҷамъ кардан дар курай. Биёед ҳадди анаиро зарб мезанем. 2 кара 3 мешавад 6. Дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. 2 ҷамъи 2 мешавад 4. Бо мегирем ҳамин яказогиро зарб мезанем ба дуюм ҷамъшаванда, ба дуюм яказогии дуруни қавз. 2 кара 5 мешавад 10. Дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. 2 ҷамъи 1 мешавад 3. Ана мо хати шумо чӣ кор кардем? Зарб задем яказогиро ба бисёразогӣ. Магар мушкил аст? Мушкил нест. Ана ки биёем якта дигар кор кунем, шарт нест кор кардан. Унҷо менависем ай пеши худмон. Масалан мегирем ана хели яказогиро минуси 3х квадрат зарби бисёразогиро дар дуруни чӣ нависем дар курай? Дар дуруни қавз. Барои ки чӣ? Бисёразогӣ иборат аз якчандта яказогиҳо. Масалан 2х ҷамъи 7х квадрат таъри 3х. Дидем? Бисёразогӣ калон шид. Бо ҳамун корро мекунем. Яказогии пеши қавза
میگیریم ضرب میزنیم با هر یک جمع شونده درونی خاص، با هر یک یگازوگی درونی خاص. با ای ضرب میزنیم، با ای ضرب میزنیم، با ای ضرب میزنیم، با هر یک تاش چیکار میکنیم؟ ضرب میزنیم. بیا ضرب زنیم. برای ضرب زدن چیکار کردن نکنه؟ کوفیشینت را ضرب زدن نکنه، درجه را جمع کردن نکنه. مینوس 3 ضرب 2 میشه و مینوس 6. درجه را جمع میکنیم، 2 جمع 1 میشه و 3. برای چی 1؟ برای گفتیم اگر یگان درجه نباشه جای 1 با ضرب میزنیم همین را با 7x کвадрат. مینوس 3 ضرب پلوس 7 знакошон ҳар хела значит мешава минус, мешава минуси 21. дараҷаҳоро ҷамъ мекунем, дараҷаи и 2, дараҷаиш 2 мешава 4. бо ҳамин минуси 3x карда зарб мезанем ба чӣ? Ба минуси 3x. бо ҳамун кор дараҷаҳоро чикор мекунем? дараҷаҳоро коэффициентҳоро зарб мезанем. минуси 3 зарби минуси мешава плюси 9. дараҷаҳоро ҷамъ мекунем, 2 ҷамъи 1 мешава 3. лекин як саволи дига пайдо мешавад. Ина мо зарб задем як азогиро ба бисёразогӣ, пайдо шуд як бисёразогии дига. ҳамин бисёразогиро соддатар нависта мумкин аст? аки чӣ маъно дорад? вақте ман мегӯям як бисёразогиро соддатар нависта мумкин аст, ман дар назар дорам ки ҳастаи як азогиҳое ки дараҷаҳошон якхела бошад. ба фикри ман ҳаста. ана минуси 6x куб бо плюси 9x куб. минуси 6 чӣ маъно дорад? 6 та қарз дорем. плюси 9 чӣ маъно дорад? 9 та дорем. 6 та қарзиро метиҳем, 3 та дига мемонад. 3x дараҷаш 3. x дараҷаш 4 бо ҳам хеле ҳаста? Не, дига нест. барои просто мекушонимша. минуси 21 x дараҷаш 4. ана мо чикор кардем? зарб зидем як азогиро ба бисёразогӣ, ва баъд ава чикор кардем? ҳамон бисёразогиро содда кардем. умедворам ки фаҳмоед. охирон мисоле менависем ки камтар мушкилтар аст. баъд анамун намуди ҳар намуди мисолҳоро ба шумода вазифаи хонагӣ, ҳамчун вазифаи хонагӣ дар охири видео сураша мегузорам, мемонам. биёед ана ин намудша. минуси 2x зарби 4x квадрат ҷамъи 6x ҷамъи 6. биё аввал анаиша осонтараш амал кунем. дута дига осонтар, баъд ята мушкил. бо масалан минуси 3 зарби 5x квадрат ҷамъи 4x. ҳар демиро биён ҳал мекунем. бо ҳамун корро як азоги зарб шуда ба бисёразогӣ. барои як азогиро ба бисёразогӣ зарб задан бояд ки мо як азогиро зарб занем ба ҳар як азогие ки дар дуруни қавс аст. ҳам ба иш зарб занем накора, ҳам ба ана иш. биёед чиқадр зарб мезанем? коэффициентҳоро зарб мезанем, дараҷаҳоро чикор мекунем? ҷамъ мекунем. минуси 2 зарби 4 мешава минуси 8. дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. ҷа 1 ҷа 2 ҷамъ мекунем, мешава 3. бо ҳамун як азогиро зарб мезанем ба 6. минуси 2 зарби плюси 6 мешава минуси 12. ана ки савол x дараҷаш 1 аи 6 бошад дараҷа x надорад. барои қадари ҳамун дараҷаш 1 чӣ меистад? барои ки 1 и дараҷа 1 ба ягон чӣ ҷамъ нашидааст. ҳамин қадри тамом. ана иша ҳал мекунем. минуси 3 зарби 5x квадрат плюси 4x. чикор мекунем? бо ҳам як азогиро зарб мезанем ба ҳар як азоги дуруни қавс. минуси 3 зарби 5x квадрат чӣ мешавад? минуси 3 зарби 5 мешавад минуси 15. x дараҷаш чанд мешавад? 2. барои чӣ дига чӣ намешавад? барое ки дар пеши минуси 3 ягон x дига нестад. ҳамаш ҳамин як x холие ки дараҷаш 2 дига x нестанд, барои ки дараҷаш зиёдам намешавад. бо минуси 3 зарб мезанем ба плюси 4x. минуси 3 зарби плюси 4 мешавад минуси 12. баъд x холӣ. ана мебуд мисолҳои бо адата осонтари дига. ана ки ҳал мекунем мисоли яке аз мушкилтараша. мисоли мушкилтар чӣ хеле аст? ана ин намудаш. зарби минуси 5x ҷамъи 4x тарҳи 3 зарби 4x куб ҷамъи 6x дараҷаш 4. ана ин барои чӣ мушкилтар аст? барои он ки иборат аст аз зарби як азоги бисёразогӣ. ана иш бо ана иш. якумин коре ки чикор кардан кора? қавзора кушодан дар кора аст. қавзора кушодан чӣ маъно дорад? ба куҷое ки зарб аст, зарб дар кора. ана масалан мегирем ана минуси 2x квадрат. зарб шуда ба чӣ? ба ана бисёразогӣ, ба қавзи якам. зарб мезанем ҳам ба иш, ҳам ба иш. биёед. минуси 2 зарби минуси 2x квадрат зарби минуси 5x квадрат. чиқадр зарб мезанем? коэффициентҳоро зарб мезанем, дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. минуси 2 зарби минуси 5 мешавад плюси 10. x дар дараҷаи 2 ҷамъи 2 мешавад 4. бо ҳамин минуси 2x квадрат зарб мезанем ба плюси 4x. коэффициентҳоро зарб мезанем, дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. минуси 2 зарби плюси 4 мешавад минуси 8.
x дараҷа чӣ мешавад? 2 ҷамъи 1 мешавад 3. бо ҳамун кор зар мезанем, бо зар мезанем чиқо? Ана як азогира, кадом як азогира? Як азоги минуси 3 зар мезанем ҳам ба 4х куб, ҳам ба 6х дараҷа 4. Чиқадр зар мезанем? Минуси 3 зар мезанем ба 4 мешавад минуси 12. х дараҷа чанд меистад? 3 меистад. Барои чӣ меистад? Барои он ки и як азогие ки зарф шуста ба як азогиш х надорад дига. Минуси 3 зар мезанем ба плюси 6 х дараҷа 4, минуси 3 зарби плюси 6 мешавад минуси 18. х дараҷа 4 меистад. ана ки кушодем, чӣ зар задем, қавзаро кушодем, чӣ шудак? Бисёр азоги шудак. И бисёр азогиро мешавад соддатар нависем. Соддатар нависем чӣ маъно дорад? Маъноро дорад ки дараҷаҳои яхелаашо чӣ карда накунад? Ҷамъ карда накунад. ҳаста дараҷаи яхела ина 10х дараҷа 4. бо ҳаста як азоги ки дараҷа 4 бошад. Ана ҳасташ минуси 18х дараҷа 4. чикор мекунем? Шон ҷамъ ё тар мекунем. Барои чӣ фаҳмида мумкин аст? 10 та дорем, минуси 18 маъноиро дорад ки қарз дорем. Минуси 18 дига қарз дорем. 10 та дошта бошем, 18 та қарздор бошем, мешавад минуси 8х дараҷа 4. ана ки ана иҷода боша чӣ? 8 дараҷаш 3, бо 8 дараҷаш 3. 8 та қарз дорем, 12 та қарз дорем. Ҳамагӣ чанд та қарз дорем? Ҳамагӣ 20 та қарз дорем. 20 та чӣ? Х дараҷаш 4. бо ҳамин тамом. ана ин намуди мисолҳоро дар охири видео прикрепит мекунам. Метавонед ҳал кунед. мавзӯи дарси оянда насиб боша ҳамаи амурро ҳал карда бо ва шумо да видео нишон медиҳам. Хай